мунтахаби тоҷикистон бо шикаст додани рақиби худ тими миллии футболи қирғизистон барандаи нишонҳои биринҷи ҷоми наврӯз 2022 гашт. Барои ишғоли зинаи сеюми ифтихорӣ тимҳои миллии футболи тоҷикистон ва қирғизистон дар варзишгоҳи марказии шаҳри навангони ӯзбекистон байни ҳам рақобат намуданд. Дар қисмати аввали майдондорӣ ба ҷуз аз гирифтани ду корти сурх ҳисоб кушода нашуд. Дар дақиқаи 22-юми рақобат Манучер Сафаров аз ҳайати мунтахаби тоҷикистон ва Гулҷигит Алиқулов аз ҳайати тими миллии футболи қирғизистон бо корти сурх муҷозот шуда майдонбадар шуданд. Дар идомаи вохӯрӣ талошҳои ҳарду ҷониб барои рахна кардани хатти дарвозаи ҳамдигар натиҷа надод ва 45 дақиқаи нимаи аввали майдондорӣ бе задани гол хатм шуд. Дар нимаи дуюми рақобат мунтахаби футболи тоҷикистон назар ба нимаи аввали вохӯрӣ беҳтар бозӣ карда бештар дар хатти ҳуҷум фаъол буд ва ҳамин буд ки дар дақиқаи 54-уми рақобат футболбозони мунтахаби қирғизистон дар ҷаримагоҳи худ қоидаи бозиро вайрон намуданд. Довар қабл аз таъини пеналти ҷониби дарвозаи онҳо ба футболбози рақиб Одилҷон Абдураҳмонов корти сурх нишон доду ин бозингар низ аз майдон ронда шуд. Пеналтиро бошад нимуҳофизатгари тими миллӣ Парвизҷон Умарбоев бидуни иштибоҳ иҷро намуда ҳисобро боз намуд. Дар идомаи вохӯрӣ якчанд бозингарон аз ҳарду ҷониб корти зард гирифтанд. Аз ҷумла Ваҳдат Ҳанонов 5 дақиқа мондан то анҷоми вақти асосии рақобат бо корти зарди дуюм муҷозот шуд ва Ваҳдат Ҳанонов низ аз майдон берун гашт. Ҳамин тавр довар аз ҳарду ҷониб ду бозингариро барои қоидаситезиашон бо корти сурх муҷозот намуд. То охири рақобат миллипӯшони мо дар хатти муҳофизат устуворона ҳунарнамоӣ карда нагузоштанд то рақиб таносубро барқарор бисозад ва ҳамин тавр бо ташаббуси голи задаи Парвиз Умарбоев тавассути пеналти ғалабаи худро ба даст оварда зинаи сеюми ифтихориро дар аввалин мусобиқаи ҷоми Наврӯз 2022 ба даст овард.